инак ин ҳодиса дар асл рух додааст ва духтаре аз болои падару модараш яъне волидайнаш ба суд ариза кардааст то онҳо аксҳои дар хурдсолӣ гирифтаи ӯро аз аккаунташон гӯем гум карда бошанд, кӯр карда бошанд, чун айни ҳол ӯ аз ин расмҳо шарм медорад ва намехоҳад ки ин расмҳо ба ҳаёти шахсии ӯ дахолат карда бошанд. Инак чунин хабарҳо чун ҷой доранд, бояд каме оиди одоби мукотиба дар шабакаҳои иҷтимоӣ сухан карда бошем. Инак рафтем. чун мавзӯи асосӣ аз акс ё сурат оғоз шуд, акси ё гӯем сурати кӯдаконро то ҳадди имкон бемантиқу бемазмун аз ҷой додан худдорӣ намоед. Кӯдакон низ чун шахсони ба камол расида ҳуқуқҳои худро доранд. Чунин ҳуқуқҳоро тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ва видеохостингҳо алалхусус Facebook, TikTok, ВКонтакте, YouTube ва дигаро низ риоя ва ҳимоя менамоянд. Агар акс ё сурати каси дигарро ҷой дода бошед, ҳатман иҷозати ин шахсро низ гиред. Ба ғайр аз албатта он касоне ки дар фон ё ин ки дар ақибу ё ин ки пеши акс гӯем фаромадаанд. Инак камтар оиди шабакаҳои иҷтимоӣ маълумот оиди шабакаҳои иҷтимоӣ бино ба маълумоти дар Википедия омада, шабакаи иҷтимоӣ ин пойгаҳест ё худ онлайн хизматрасонӣ веб-сомона ки барои ташкил ё фаъол намудани муколама, муаррифӣ, муошират, муомилаи иҷтимоӣ равона шудааст. Инак чӣ таҳдидҳо моро он ҷо интизоранд? Якчанд гӯем мисол ё намуди онҳо. Рағбати ноболиғон ба амалҳои шаҳватӣ, инкор ва тарғиби ахлоқ ва амалҳои бадхоҳона фахшонӣ, мавод бо тарғиби ангезиши бадбинӣ бо нишонаҳои нажодпарастӣ, динӣ, ҷинсӣ ва ғайра, тарғиби кушода ё пӯшидаи ҳизбу ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, матн, акс, наварҳои даҳшатнок, ғаразнок, фахшонӣ ва амсоли онҳо, алалхусус бо иштироки занону кӯдакони ноболиғ, тарғиб ва паҳнкунии маводҳои мадҳушкунанда, спиртӣ, нашъаовар ва амалҳои зиёновар ба саломатии инсон ва албатта интернет қаллобӣ ва таҳдидҳои барномавӣ техникӣ. Камтар маълумот, диаграмма дар Тоҷикистон аз кадом шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд? Маълумот аз гӯем манбаи соли гузашта Открытие Азия онлайн ки аз ин ҷо маълум меояд, асосан дар Тоҷикистон аз 700,000 нафар зиёдтар истифодабаранда аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода мебаранд ва асосан аз шабакаи иҷтимоӣ ВКонтакте, Инстаграм, Одноклассники ва чун дида истодаем Facebook танҳо рушд ёфта истодааст. Инак мегузарем ба қоидаҳои бехатарӣ дар шабакаи иҷтимоӣ ки хусусан барои кӯдакон равона шудааст. ба шахсоне ки онҳоро шахсан дар ҳаёт намешиносед, ягон намуди маълумотро пешниҳод нанамоед. Ба шахсоне ки бо онҳо тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ шиносоӣ пайдо намудед, бовар накунед. Онҳо ҳар гуна ашхоси бадхоҳ буда метавонанд. Танҳо он маълумотро ҷой диҳед ки ба маълумоти шахсии шумо, суроғаву рақами телефон, нақшаҳои шумо тааллуқ надорад. Дар хотир дошта бошед, маълумоте ки шумо ҷой додед ҳеҷ вақт гӯем куллан то охир кӯр ё гум карда намешавад. ҳангоми гузоштани лайк, комментарий, шарҳ, акс, сурат, видео ва ғайра огоҳ бошед, шумо онро ҳамешагӣ мегузоред. Аз ин сабаб ҳангоми иҷрои ягон амал дар шабака ҳатман аз оқибати он андеша кунед.
чун ҳоло барои гӯем хабарҳои фейк бар дурӯғ дар шабака хело тез мебароянд, ҳатто дар Play Market ва дигар сомонаҳо махсусан мима ва хизматрасониҳо пайдо шудаанд, ки барои сохтан ва паҳн намудани хабарҳои бар дурӯғ равона шудаанд. аз хабарҳои аслӣ огоҳ бошед. Агар шубҳа пайдо кардед, ҳатман аз касе маслиҳат пурсед. каси тасодуфиро ба дӯстӣ қабул накунед. бинед ки шахс бо дигар дӯстони шумо оё муомила дорад ё не, ё кӣ бошад. вақте каси ношинос тариқи шабакаи иҷтимоӣ ба шумо паёмак ё мактубе навишт, қабл аз ҷавоб додан фикр кунед, ки он шахс қаллоб ё бадхоҳе набошад. дар ҳеҷ ҳолат рақами телефон ва суроғатонро ба каси ношинос ё навшинос надиҳед. тавсия намедиҳем. шумо мепурсед барои чӣ? ҷавоб содда аст. аккаунти дӯстонатонро қаллобон шикастанашон мумкин аст ва маълумоти шумо ба шабака кушода мешавад. эҳтиёт бошед. то ҳадди имкон дар шабакаҳои иҷтимоӣ камтар вақт гузаронед. бовар кунед, ин вақтро метавонед самаранок бо дигар корҳо машғул шуда бошед. дар шабакаҳои иҷтимоӣ якдигарро қадр ва эҳтиром намоед. ҳатто ҳангоми озор додани шахси бегона дар хотир доред, ки ӯро дар ҳаёт низ таҳқир кардаед. ҳангоми ибрози ақида эҳтиёт бошед. он метавонад ба шараф ва ҳуқуқи шахсони воқеӣ гӯем дигар шахсҳо халал расонида бошад. шабакаҳои иҷтимоӣ имкон медиҳанд ҷомеаро беҳтар гардонанд, барои ҳалли мушкилот ва пешбурди лоиҳаҳо муттаҳид созанд. аз ин сабаб агар ҳар шахс аз масъулияти амалҳои худ дар шабакаҳои иҷтимоӣ андеша кунад, он ҳаёти моро бехатар ва боҳузур мегардонад. инак чӣ гуна бехавф мавод ҷой диҳем? пеш аз ҷой додани мавод боварӣ ҳосил намоед, ки он ба ҳаёти касе дахолат намекунад, маълумоти шахсӣ надорад. бисёри сомонаҳо ва хизматрасониҳо аз қайд гузаштанро талаб менамоянд. аз ин сабаб то ҳадди имкон парол ё ин ки гӯем рамзи мушфик фикр кунеду дар хотир ё маҳзани боваринок нигоҳ доред. ҳеҷ гоҳ ҳаёти худатон ва наздиконатонро дар хатар нагузоред. шояд андаке презентатсия воҳиманок ё даҳшатнок намояд, лекин пешгирии воқеа пеш аз вуқӯъ гуфтаанд. саломат бошед дӯстон.